Переводите деньги в Узбекистан на карту Uzcard и Humo с помощью приложения DC Next. Вай, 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 меҳру муҳаббата бетон. Зӯрами сериал? Зӯр, ман биям ту семечка. Муқа калонша гуфтим, всё равно намедида. Ма, ма. Худаш ҳамин семечка супер, ҳама зӯраш. Медонам. Семечка бошад, а? Гӯш кунед, дадош. Ҳамин ба ӯятон ҳамин муҳаббат чӣ хел пайдо мешавад? Чӣ хел таваллуд мешавад? Кун. Чӣ хел фаҳмонам? Кун баччаки духтар, де? Якум бор ҳамун якдигарша ҳамчун мебинад ку. Ҳаминҷуба лӯп кида муҳаббат пайдо мешавад, де. Фаҳмидӣ? Ҳамту якдигарша маъқул мешаду, лӯп кида муҳаббат мобайни таваллуд мешавад. Яхте, шумоям мана дидагитонанда лӯпка таваллуд шудига бедда, а? Чӣ хел гӯям, занак? Ман якум бор те дидам, лӯп кида таваллуд шуду, сони сразу лӯп кида мудда монд ҳаминҷо. Чӣ, дадош? Ин характерада любой муҳаббат мемурад, фаҳмидӣ? Э, ёрдам кун. Транспортная компания «Амонат Карго» доставит вашу посылку из Москвы во все регионы Таджикистана быстро и по самой низкой цене. Отправляйте ваши посылки, не выходя из дома. Вывоз груза бесплатный. Мой выбор – «Амонат Логистикс».